Бародаро, една остановка 10 метра рулта. Тармай бувиски ҷаретка яма. 200 метр зиёд чама. Так что каси дарвоз меяк як-се рӯз нае. Аксари паворот то пеши қарибии остановка. Раис омадагиай. Раис маслиҳат мехоҳи бачаҳои ина бача тарма дар замини раҳматилло ина ай осиёби мо омда чинор хап-хапянаш ау замини осиёбому ним шагрифтаст ам 20 метрша айҷа замини хиллагӣ ягон чизеш диёр нест ай замини хиршед полни гумай ай ман якум бор ёд дорам ки натон ҳами ҷа омаст тарма бародарҷоно наира ноҳияи дарвоз меган ина жола бибине ки жола дар дарвоз чӣ хел задагӣ ай илоҳам тоба итари жола кадуме дидагӣ нести ине бовар ки накунӣ ма сайфи бардин жола равгӣ жола инам жола ки боридааст бовар ки итари жола дар коякеша 5 соли биём як жоларо ҳуч кардим ки моз дабинан ами халқ кайф кунанд